Не знаю почему. Хмори дидани чашмоту саҳар дидам фоткатама хизматгори дардам ки траф фарёд кадак кимия пеши мада мечаспад меқапа даста шам шуд насуз беҳуда медони бархаста маёд кадам барымда биданта хандиданта ранҷида рафти айма намехостам ранҷиданта санҷиданда омӯхта набдим ҳаёт имтиҳон кард тира айма дур када дили мара гирён кард ду соли пирай пасит дар васфи ишқат ва дарди ман фақат хандаи ту пизишк буд ман намехостам ҷудо бошем дур ай ҳам бошем да пеши нукасо ҷигархуни сархам бошем ма ёди ишта кадам дурун чок шида кайғама ма дӯстат медорам бо мо бидона ҳама дама ты дар кори мефаҳми ты дар кори саволате напурсам шуд кира дӯст медорӣ дӯсте доштам одат кадам барзади зартамада дига эркачай ма нести наки нози қартамада қалтамада надоди гарчи ишқит бурда кашма биё баргард як ҷояшем ки дарди ты кашма дӯсте доштам одат кадам барзади зартамада дига эркачай ма нести наки нози қартамада қалтамада надоди гарчи ишқит бурда кашма биё баргард як ҷояшем ки дарди ты кашма қамери доштаи ма оқарашки беасосам оқибат сари хидимда омад ма мисрасозам ба мисра ба нақлу мебирорам рашки ғамота ёд кадам шайтонакам қичоқима зайлавота мерангез чи хеле буд ишқит ки киш додара ишқит бурдуштотай хонатави топуштой дара ки ту мегуфти сини дугонат ки шамшода намехоҳӣ ё чат интихоб мекрад дига домода наёда ба қади шамшод наметад касе дилша биё пацанай ғами тира шикаст биё бинша я бор ба ҳоли зор нигар ки ҳамаш барот аёли тирам тоқа мемонӣ чарх мезана ҳаётам чи хеёзи ма тоқаям дил ба ётай ба ғам фиғон мекунӣ намешунава фарёта чи хеки ма тоқаям озим дил ба ётай ба ғам фиғон мекунӣ намешунава фарёта дӯсте доштам одат кадам барзади зартамада дига эркачай ма нести наки нози қартамада қалтамада надоди гарчи ишқит бурда кашма биё баргард як ҷояшем ки дарди ты кашма дӯсте доштам одат кадам барзади зартамада дига эркачай ма нести наки нози қартамада қалтамада надоди гарчи ишқит бурда кашма биё баргард як ҷояшем ки дарди ты кашма 30 лет спустя, 40 лет. Какая она? Если ты жизнь с ним, уезжай. Уезжай, я тебя уже терял и, наверное, выдержу это снова, если ты именно этого хочешь. Только не ищи легкого пути. Легкого пути? Нет легкого пути.